Ассалому алейкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи Рахш Ҷ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе ва аз дигар шаҳрҳо ҳастанд, ки пешкаши мо карданд, ки мо баҳри шумо омода карда ба шумо пешкаш мекунем. Дӯстон, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. Мо дар видеои оянда гуфтагитонро ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки дар номераи имо ба WhatsApp роя кунем. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстони азиз, бинед ва видеонавора сар мекунем. То охираш тамошо кунед ва видеонавори моро дар имо ба WhatsApp подлиса кунед. Марҳамат, рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳда, дар ҷомоати Гулистон гуфтагааст, пеши мактаби 22. ҳамагӣ аз хона то мактаба мегад 100 метр роҳ аст, то роҳи Калона мегад 300 метр роҳ аст, то района, то ҳамин шаҳраки райони Гулистон ҳамагӣ аз хона 300 метр роҳ аст, ки ҷои бениҳоят хуб да. 13 сотиқ замин дорад, ки дудар хонаи веремика кардагӣ тайёр аст, ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. Боз барои 4 дараҷага хона фундаментҳои баланд рехтага аст, ки хатиш калидор баня кухнӣ дорад, ки ваяш нотайёр нест, фундаментҳои баланд рехтага. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда ҳама гуна дорад. об ба дуруни хона омега, ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. ҳамагӣ то сентра мега 300 метр роҳ аст, назди медпункт, масҷид, мағоза, ҳамин чизҳо наздик аст, ки ҳуҷҷатҳои хонаам 100%. яъне ки ҷои беҳтарина бадон. инҷа худош заминдошо қимат аст, ки бо хонаи тайёр дорад ва барои 4 дараҷага хонаам бо фундамент рехтагӣ. ҳамагӣ фурӯхта мешавад бо нархи 55 доллар бадон, бо арзонтар мешавад. бо сомонӣ кади 620 сомонӣ мешавад, ки бо арзонтар муомилаи хуб мекунем, мега соҳибшон. вариантҳои алишам аст. ягон квартира аз шаҳри Ваҳдат ё ки аз шаҳри Душанбе бошад, мегар алиш мекунем, яъне ки кадоми сум кадом мегар арзонтар мешавад. ҳамагӣ 55 доллар аст бадон, бо муомила мекунанд. рақамҳои расмияшон аст, дар рақамҳошон имо WhatsApp пайваст доранд. аз шумо илтимос ва хоҳиш доранд, ки беҳуда мегад занг назананд, чунки одамони коргаранд, одамони харидори аниқ бошанд, мега арзонтар кадом метавонед мегам. бояд ага падаркам сюрпризам дорад, ки ваяша қатъи телефон кадим мегам падаркаи зур сюрприз мегад дорад, ки ваяша ҳамиха ҳисоб мекунем, кадоме ки сум кадме арзонак марамат занг занед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар Шаҳбур гуфтагааст, соҳибшон. ноҳияи Данғара, деҳаи Шаҳбур. ҳамагӣ 8 сотиқ замин дорад, ки 4 дар хона кардагӣ тайёр, ки якта калидор ошхона баня кухнӣ падвалам дорад. баня кухниш мега дуруни хона даста, гирди хона маҳкам, об свечам ҳаста. ҳамаш 100% мега фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ бародарон. кадоме ки наличӣ мегирам мега бо арзонтара мешавад. ноҳияи Данғара, яъне Шаҳбурда. агар мега кадоме ки харидор боша мега бо ҳамин хонара видеошам кардагӣ ҳастанд мегад, яъне ҳам кадоме ки мега мехара видеошам равонтон мекунанд, тамошо мекунен. ҳамин номерда мегад бояд WhatsApp пайваст дошта бошанд бадрон. одамони наличи харидор да мега бо арзонтар мекунем, мега соҳибшон на рақамҳои мегафоншон кор мекунад, дигар маълумотҳои пурраша гирем. агар шумо дар махалли хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошем бадрон, метавонед ки сурат маълумотро роя кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкотон нагузорем ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чизе дорен подлисаш кунем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бадрон, аз шаҳри Душанбе аст, ки дар райони Сино пушти управлениyaи ГАИ гуфтагааст, соҳибшон. аз шаҳри Душанбе, райони Сино пушти управлениyaи ГАИ. ҳамагӣ якхонага квартира аст, ки дар 6 мошина қарор дорад, 46 квадрати метр, ки доми 6 ошина дар 6-умаш қарор дорад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ. бо об свет таъмин аст, ошхона баня кухнӣ, кондитсионер, термез, кухни гарнитур, обши дорад азиз. ҳама чи дорад, ки бо ҳамаи чизи чораш мега савдо мешавад. ҳамин нарх да мега ҳамаша метия, ки доми нав аст, ҳамаш мактаб, мағоза, ҳамин чизҳо ҳамаш поёнда наздик аст. ҳамагӣ бо нархи 280 000 сомонӣ мега нархи квартира аст, бо арзонтара мешавад. дуруни хонада мисол газ, кухни гарнитур, халаденик ҳама чи дорад. бо ҳамаи чизи чорааш мега соҳибшон ҳамин хел гуфтагӣ аст, ремонтҳои замонавӣ. маърамат дигар маълумоти пурраша аз рақамошон гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бадрон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар наздикии мактаби Чил гуфтагӣ аст, наздикии қишлоқи Сари Чинорӣ гуфтагӣ аст, соҳибшон. хай маълумотҳои пурраша мегирем пеши мактаби Чил мега соҳибшон.
ҳамагӣ баъдрон 3 сотиқ замин дорад, ки ду дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. гирди хона маҳкам аст, об светам дорад. ҳуҷҷатҳои хона мега 100% шаҳри Ваҳда қишлоқи сари Чинёри баъдрони азиз маълумоти пурра ва аниқташа мегирем. нархи хона арзонак аст, ки 100 000 сомония бо камтар дигар муомила мешавад. хона хай ремонт дорад, ремонти серения хонаҳои временкаи барои зиндагӣ мешавад. пешхона навес гирдаш маҳкам аст. на рақамо мегафон шудааст, кадоми шумо харидор ки бошед маълумоти пурра ва аниқташа аз суҳбашон мегирад. дуруни хона мега ҳавлӣ аст ва обам дорад. марамат занг занед. панҷум квартираи фурӯшӣ аст баъдрон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои корвон гуфтагааст, пушти обтоби гуфтагааст, пеши масҷиди муфтиён гуфтагааст соҳибшон. духонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад. 38 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухнӣ дорад. ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст, мега ҷои бениҳоят хуб аст. шаҳри Душанбе пушти корвон ай тарафи обтоби мегад пеши масҷиди муфтиён гуфтагааст соҳибшон. ремонтош бениҳоят хуб аст. ремонти нав аст, дом нав. ягон сехонагам боша мега алиш мекина мега болоиш пул метия мега соҳибшон. ин квартира фурохта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. кадоме мегирад бо арзонтар мешавад ё ки алиш мекина мега ба хона аз амин территорияи Душанбе боша мегад алиша мешавад. рақамошро нависагааст, кадоми шумо мехаред марҳамат тамос гирем. аз шумо дӯстони азиз хоҳиш дорем, ки лайкотонро фаромӯш накунед, мегузорем ва силкаи наворимро дар васط имотон падлисаш мекунем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст бародарон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Синок гуфтагааст, не ки тарафҳои Адирош аст, ки айсентр хела бурае, ки тарафҳои мисол Адир мешавад, ки аз шаҳр бародарон берунтар аст. хай маълумотои пурраша мегирем. ҳамагӣ 12 сотиқ замин аст, ки ду дар хонаи временка дора мегад. ҳамин як дона сура дошта. хай гирди хона ҳуя мега хонаҳои временка, яъне мисол ремонтош нопурра аст бародарон. шаҳр Душанбе мега Сино мега ин тарафҳои Адирош, яъне айшаҳр хела болотар аст. ҳамагӣ бо нархи 100 000 сомония мега соҳибшон бо камтар муомила мешавад. 12 сотиқ замин аст ва ду дар хонаи временка дорад. хай об аст мега мисол свети халишо хитон мегзаронем бо арзона мешавад. маълумоти пурра ва аниқташа аз рақамои поёмда тисела метавонед гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон. қарор дорад дар шаҳри Бохта, шаҳри Қурғонтепа дар Ваҳдат 14 гуфтагааст соҳибшон. шаҳри Бохта, кӯчаи Ваҳдат 14, маркази шаҳр. сехонага квартираи бародарон, ки дар домои Советский 5 ошина қарор дорад. 60 квадрати метр. сехонага квартира 5 ошина 60 квадрати метр. бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухнӣ термиз дорад. ремонти хона мегад хуб барои зиндагӣ карда мешавад. сирошна фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ бародарон. бо арзонтар муомилам дорад. одамоне ки конкретна мехара мега бо ягон сом муомила мекунем. на рақамои телефоншон ҳаста кор мекунад аз шаҳри Бохтар сехонага. агар ки шумо маъқул карда бошед, хай маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. лайкҳоро аз ани дайрак надорем ва силкаи наворимро дар имотон ватсаптон чизи дорем силкаша подписаш кунем. ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст бародарон. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 112 гуфтагааст Катасои. тарафи Душанбе Катасои 112. 3 сотиқ замин аст, ки 3 дар хона кардагӣ тайёрае, ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад бародарон. хонаҳо дарошо шкатур монтаж кардагӣ аст, дар тиреза часпондагӣ аст. фақат ами як ранг бор мекунед тамом. документош мега ҳамаш қонунӣ аст. бо ҳамира мегад арзон мекунем мега соҳибшон. нархи ами хона 175 000 сомония. 3 дар хона мега якта калидор мегад мисол дора ва кухнишам ҳаст бародарон. документош ҳамаш қоидавӣ. ина хай дар навор ҳамаш ҳаст бародарон азиз. дигар маълумотои пурраша аз рақамо мегафоншон мегирем. шумо дамагарам хали хонаҳои фурӯшии квартира замин барои фурӯхтан бошад, сурат маълумот шуда ки мои нархи фурӯшда рекламада мегузорем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародарон. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанди Бостонӣ дар кӯчаи Камоли Хуҷандӣ гуфтагааст соҳибшон, яъне ки ҷамоати Танбурӣ D26 ами хел соҳибшон навистааст. духонага квартира аст, ки дар сеюм ошина қарор дорад. 36 квадрати метр бо обсвет таъмин аст. ошхона баня кухнӣ термиз кондитсионер дорад, ки бениҳоят ҷои хуба мегад. мисол пеши ҷои ҳамин музикант аст мегад. кадом ами хел корхонаи музикантӣ ва кӯчаи
театри ба номи Камоли Хуҷандӣ гуфтагӣ аст соҳибшон. Ҳамагӣ фурӯхта мешавад бо нархи 280,000 сомонӣ. Бардони азиз, бо арзонтар муомила мешавад. Квартира то зали ремонт дорад, дар омада зиндагӣ мекунанд. Бо одамони харидор бошанд, мега арзон мекунем, мега дӯстони азиз, маромад рақамошон тисела дигар маълумоти пураша занг зада гирем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст барадорон, қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар кӯчаи 1 май гуфтагӣ аст деҳаи Турсун Туйчиев. шаҳри Турсунзода Регар, ҷамоати 1 май деҳаи Турсун Туйчиев. ҳамагӣ 3 сотиқ замин дорад ки ду дар хона кардагӣ тайёре барадорон ки якта калидор ошхона баня кухнӣ дорад. хона мега нав сохтагӣ мега соҳибшон барадорони азиз мисол ванна ҷои ҳоҷатхонаашон мега отдельни аст, дарахтони мевадиҳанда дорад, шкатур кардагӣ мега фақат амин рангу бор мондагӣ тамом мега дарунои хона шкатур кардагӣ 100% мега обсветам дорад, гирдаш маҳкам. ҳамагӣ бо нархи 135,000 сомонӣ мега фурӯхта мешавад. Боз арзон мекунем ва маълумотое ки агар мега камбудӣ боша мега занг зана худашон мефаҳмонанд. хона уже баъдон тайёре ки метавонед зиндагӣ мега 135,000 сомонӣ бо муомила дорад. агар шумо харидор ки бошед маромад дигар маълумотро гирен, лайкора гузорен, навора подлисаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдро инашам аст аз шаҳри Бохтар гуфтагӣ аст, шаҳри Қурғонтепа, пушти бозорчаи Тез, пеши чораҳа. якхонага квартира аст ки дар 5 ошина қарор дорад, 36 квадрати метре ки доми 6 ошина дар 5-маш қарор дорад. хона баъдро коробка аст ки ремонтош нимкола аст, дар тирезаҳои главни часпондагӣ аст, шкатур кардагӣ монтаж дорад, фақат рангу бор тирезаҳои мобайн мондагӣ. шумо метавонед ки ин хонара мисол духонагам када гирем барое ки маҳсулоти дурнуш калон аст, 36 квадрати метре. кухни баня ошхона ҳамин хелчо отдельни аст ки евромонтаж кардагӣ аст. соҳибшон мегӯяд нархи ҳамин квартира 156,000 сомонӣ мега. боз маслиҳат мекунем мега хоинагар агар ки мисол ягон мега болиштем бо ҳамин хона ремонтам када метиҳанд. маълумотои пурра ва аниқташа аз рақамҳои поимода метавонем гирем. рақамошон ва видео аст 156,000 сомонӣ. маромад дигар маълумотша занг зада гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст баъдон инашам аз шаҳри Турсунзода аст ки бози тага Регарда дар 4 микрорайон гуфтагӣ аст, пеши Садиқ мактаб барадорон. маълумоти аниқ аз соҳибашон пеши бозорча. духонага квартира аст ки дар 6 ошина қарор дорад, 66 квадрати метре ки хона коробка аст ки метавонед ки сехонагам кунен. хона баъдро дар тирезаҳош часпондагӣ аст, хай дурнуш ремонтош нопра, яъне шкатур монтаж бисёр корош мондагӣ аст ки худатон ба дилатон када мегирен. ҳамагӣ фурӯхта мешавад бо нархи 206,000 сомонӣ мега. соҳибшон бо арзонтар мешавад. доми нав аст ки лаби роҳ 4 микрорайон наздикӣ шуда Садиқ мактаб, ҳамин хел чизо бозор ҳам наздик мега. соҳибшон 206,000 сомонӣ бардорон бо арзонтара мешавад. рақамои телефоншон мегафон аст, кадоми шумо харидор бошен аз ҳамин рақамо бештар маълумотро занг зада мегирем. маромад мега савдо мешавад. шумо дар охири квартираҳои фурӯшӣ ё ки мошин, хона, замин, ягон техника, магазин чизе ки барои фурӯхтан бошад, сурат маълумотшо мекунем, фурӯшта мегузорем. хоб ин буд 12 хонаи фурӯшии мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.